дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам ва умедворам ки мисли нашрҳои дигар ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. Имрӯз дар меҳмонии мо тими Иззатроб қарор доранд ва фикр мекунам ки шумо бо аъзоини ин тим бо бачаҳое ки дар ин ҳайат иштирок мекунанд, бозӣ мекунанд ошно ҳастем. хуб ва онҳо яке аз ғолибони мавсими гузашта ҳастанд ва умедвор ҳастам ки ба аксарияти саволҳо ё шояд ба ҳамаи саволҳое ки инҷо пешниҳод мешавад ҷавоби дуруст пешниҳод карда метавонанд. хуб ман ҳоло шуморо бо аъзоини ин тим ошно мекунам ва пас он ба худи бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими Иззатроб ширкат доранд Искандар Назаров, Қадриддин Маҳмадкаримов, Ҷалолиддин Исмоилов, Исмоил Исмоилов, Фаромарз Ҷонбеков ва сардори даста Аслиддин Нурмуҳаммадов. бачаҳо, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. 1 дақиқа вақт барои ҳар савол бароятон ҷудо мешавад. 1 дақиқа вақти иловагӣ шумо доред ки ҳар вақт хостед метавонед истифода баред. ҳар вақте ки бе истифодаи вақт агар ба савол ҷавоби дуруст пешниҳод кардем, 1 дақиқа вақт иловагӣ мегиред. хуб, шарти ҳастам асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. инро бояд фаромӯш накард. хуб, бозӣ то ҳисоби 6 идома меёбад ва умедворам ки ҷавобҳои шумо ба ҳамин ҳисоб хоҳанд расид. хуб, саволҳоро ҳайати эҷодии ин барнома ва бинандаҳои мо пешниҳод карданд ва умедворам ки ҷолиб ҳастанд. марҳамат, агар шумо омода ҳастед, биёед рақами саволи аввалро интихоб ё муайян мекунем. марҳамат. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. агар шумо шиори донишгоҳи Гарвардро дуруст талаффуз кунед, ҷавоби шумоам дар ҳамон доира хоҳад буд. агар шумо шиори донишгоҳи Гарвардро ки як калима аст дуруст талаффуз кунед, ҷавоби шумоам дар ҳамон доира хоҳад буд. савол фаҳм аст? яъне як калимаро бояд ёбед ки шиори донишгоҳи Гарвард аст ва 1 дақиқа вақт барои фикр кардан. марҳамат. як калима. шиор баробари ҷавоб. девиз. одно слово. як калима. чӣ шуда метавонад? илм, дониш, Африка ҷануба мақсад илм халқе ки ба илм кӯшиш намекунад мисол Эйнштейн чӣ гуфта буд? Imagination is more important than knowledge. вариант дониш, илм, шароқ, равшанӣ роҳ дар ҳам доира шуда метавонад. як калима. донишгоҳ чӣ кати бисёртар вай мекунад? чӣ метиҳад донишгоҳ? Гарвард. чӣ вариант аст? кадом вариант пешниҳод мекунед? 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? кӯшиш мекунам худам ба саволи мазкур ҷавоб диҳам. рости ягон ҷавоби дақиқ пешниҳод карда наметавонем, лекин шояд тахмине ки мо кардем ба ҷавоби дуруст наздик бошад. асосан калимаи равшанӣ шуда метавонад, барое ки донишгоҳ ҷое ҳаст ки мардум аз он ҷо илм мегиранд ва илм ҳамчун як ташбеҳ дода метавонем ба ҳамон чароғ равшанӣ. агар мазмун ба ё дар доираи адолат, масалан дар доираи эҳтиром гузоштан ба намедонам ҳаққи касе биравад, чӣ агар то донишҷӯён бо истифодаи он шиор яъне ҳаққи каси дигарро бишиносанд.
адолат шояд инҷо ягон ашёро дар назар дошта бошанд ба монанди мизон тарозу. агар бо ҳуруфи лотинӣ бигирем ҳарфи в аст дар аввали калима. биёед ман баротон кӯмак кунам ба хотири саволи аввал будан ба хотири он ки шумо яке аз ғолибони мавсими гузашта ҳастем. ҳозир як калима ба хотир омад. ростӣ бисёртар дар ҳамон филмҳо мушоҳида кардага ҳастам. виллиус ин чи аст маънеш? хато накунам ҳамон адолат мешавад. адолат. хуб, ин варианте қабул мекунем ва инҷо бояд гӯям ки ҷавоби шумо дуруст набуд, зеро ки шиёри онҳо ин ҳақиқат аст, истина, veritas. саволи рақами 6. тасаввур кунед ки дар аввали асри гузашта дар баъзе кӯчаҳои русӣ ҳамин гуна як эълонро дар бораи ҷустуҷӯ ё кофтукоб як ҷинояткор хондан мумкин буд, ки он ҷо дар бораи як ҷинояткор навишта буданд ки дар ҷустуҷӯяш мо ӯро кофта истодем ва дар бораи нишонааш навишта шуда буд ки қадаш паст аст, ки сергӯшт ё фарбе аст, хуб калаи калон дорад, гардани кӯтоҳ дорад. шумо баъд як дақиқа бибинед ки гап дар бораи кадом ҷинояткори хеле машҳур меравад. акнун аз нуқтаи назари хуб ин мардум ки ҷинояткор ҳисобида мешуд ва ӯ ҳамчун ҷинояткор дар ҷустуҷӯ буд, ки буд аст бо ин нишонаҳо ки эълонаш дар аввали асри гузашта дар баъзе кӯчаҳои баъзе шаҳрҳои русӣ пайдо шуда буд. марамат фикр кунед. қадаш паст кардан кӯтоҳ. причём ҷо эълон карда ҷинояткор? Россия баръакс ҳамчун баррафтаги. Кадом сол буд? ҳамчун сафир рафтаги. Петербург фақат рафтаги. тоҷие ки дар мамлакати аврупо туалет чӣ намекарданд? эълони хукура меган сар медозанд. агар ягон одаи машҳура ягон афсона ягон китобаи намхали айскарисо ҷинояткор мегирад ҷинояткор тӯҳон мегирад ӯ қади баланд худи Россия фикр кунед. ба фикрам усир меёнам не точно. Хеле ягон ташвиқот кардагиаст илмда ки ҷинояткор баромад. Ки шуда метавонад? не ягон афсона Гитлер рафта метавонад, бо кия гуфта метавонад? Гитлер як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? мехостам равшанӣ андозам ба ҳамин савол. ҳамин ҷо дар бораи ягон шахсияти маълум сухан меравад. бале, як шахсияте ки хуб коре ки ӯ кард ба моҳи июни соли 1812 рост меомад. хуб ва марамат кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам. ин дар бораи Наполеон Бонапарт. Наполеон Бонапарт, яъне ки мегӯна эълон буд ки ӯ дар ҷустуҷӯ қарор дорад. ҳамин шояд қадпаст буд вай? бале, қадаш паст буд хело. хуб, ҷавоби шумо қабул аст ва на фақат қабул аст, дуруст аст. дар бораи ҷустуҷӯ ё мавриди кофтукоб қарор додани Наполеон Бонапарт ҳамин гуна эълонҳоро дар баъзе ҷоҳо дидан мумкин буд аст, яъне буд аст ин гуна эълонҳо. хуб, саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. амрикоиҳо як мақол доранд ки мегӯянд ки бой додан ин хуб нест.
хуб ба майдон набаромадан тамоман бад аст боз аз ин бадтар. Аммо Перде Кубертен тамоман гапи дигар гуфта буд. Чӣ гуфта буд? амрикоиҳо мегӯянд ки яъне ба майдон набаромадан ё дар мусобиқа иштирок накард ё дурустараш бой додан ё ба бохт рӯбарӯ шудан ин хуб нест. хуб вале аз ин бадтар умуман ба майдон набаромадан аст. Аммо Пер де Кубертен тамоман гапи дигар гуфта буд. Чӣ гуфта буд? Шумо фаҳмидед ки ки аст ин нафар? хуб мешуд як бор шарҳ медодед ҷаноби Пер Кубертен яъне ки аст? хуб ин нафар як ман камакак аз қисмати тарҷумаи ҳолаш барои шумо пешниҳод мекунам. Дар Париж таваллуд шудааст. хуб як фаронсавӣ таърихшинос, педагог, адабиётшинос, хуб яке аз муассисони таъсиси бозиҳои олимпӣ, президенти кумитаи олимпӣ байналмилалӣ ҳам буд солҳои 1896 то 1916, 1919 то 1925. хуб ӯ як гапи дигар дошт. Чӣ гап буд он? Марамат, фикр кунед. ҷаноби ровӣ пеш аз муҳлат ҷавоб додани ҳастем. Марамат. Ба ин савол Искандар ҷавоб медиҳад. Марамат Искандар. Ҳамун як калима аз забони русиба. Главное не победа, главное участие. яъне муҳим ин ғалаба нест, муҳим иштирок аст. Ба фикри мо ҳамин ҷавоби дуруст аст. ҳамин Кубертен аст. ба фикри шумо ин ҷавоби дуруст аст яъне ки. Бале. лекин ман бо шумо баҳс мекунам. ба фикри шумо ин ҷавоби дуруст аст, ин хато аст. ба фикри ҳама ин ҷавоби дуруст аст, зеро ки ин ҷавоб комилан дуруст аст ва ҳама ҳамон фикр мекунанд. бохелам агар амрикоиҳо гӯянд ки баъд аст, хуб нест бой додан ва бадтар аз ин ба майдон набаромадан аст, аммо Кубертен гуфта буд ки муҳим ин иштирок аст, ғалаба не. ва ҳолиам баъзеҳо ҳамин шиорро истифода мебаранд, ҳарчанд ки масалан ин метавонад ки баҳсбарангез бошад. масалан ман бо ин шиор шахсан розӣ нестам. масалан вақте ки иштирок карданӣ мешавед онҷо бояд муҳим ғолибият бошад, не ё ақаллан кӯшиш кардан барои ғалаба. вале бар сурат ин андеша як нафар аст ки шумо метавонед албатта бо он розӣ набошед. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар оғози асри 20 ронандаҳо, як гурӯҳи ронандаҳо ки ҳамин гуна мошинҳоро доштанд, дар мошинашон яъне чароғҳо ё прожекторҳое ки бо ацетилен кор мекарданд мавҷуд буд ва вақте ки торикӣ фаро мерасид, ронанда ҳатман бояд ки ҳамон лӯлае ки аз он ацетилен мегузашт онро мекушод. хуб ҳамон ҷое ки чароғ гузошта шуда буд онро мекушод ва баъд чӣ кор мекард? вақте ки торикӣ фаро мерасид, ронанда ҳатман бояд ҳамин корро мекард. яъне ҳамон лӯла ё кране ки он ҷо ацетилен мегузарад, онро бояд мекушод. ҷое ки чароғ истодааст, онро бояд мекушод ва баъд чӣ кор мекард? мақсад ин аст ки бояд роҳаш рӯшан мешуд ва баъд чӣ кор мекард ки роҳаш рӯшан мешуд? марамат фикр кунед. Ацетилен может дар медод чамошин. Лампочка набуд скорее. Просто может гроб сар медод у бас рӯшан мешуд. Рӯзда чӣ кора? Шаб мешуд, алло мезад. Ацетилен ба фирма огня паст. дуни ойна ба гарда мемонда ка чароғи пешинаст. Ҳо нест. Шаб просто керосин карта болоша мепӯшанен дар мепӯшанен рафтан мегирад. чӣ тухм мегирад? Может ки мешки рӯшан. Шаб теш. Рӯз чӣ? шояд ҳамонҷа ба чароға мемонда. надошта ки фонузе ки пеш давраи пешта буд ки фонузо буд. худи ҳамонро мемонда. шояд уже чароғ ҳаст. мечафароҷош алиш мекунад. барои шаб дар кора. барои ки рӯзда чӣ дар кора шаб кишид. значит ранги керосин, ҷои керосин гуфтем ки худаш автоматӣ намешед.
мақсад аз кушодан ҳамон дар ёне барои рӯшан кардан автоматӣ намешад значит қатъи сифат нест инсон автоматӣ набуд як дақиқа сипарӣ шуд. Марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? кӯшиш мекунам худам ба ин савол ҷавоб диҳам. Хуб, фикр мекунем ки ин бисёртар ба ҳамон принсипи кори чароғҳои лампагӣ ки мисол пештар истифода мебурданд тавассути керосин ҳамро гирон мекарданд, ба ҳам монанд аст вақте ки ҳамон чароға ки пеши мошина мекушоянд ҳамонҷа бо гугирд гирон мекунанд. бо гугир чӣ кор мекарданд? гирон мекунанд. Мини гуфтанастед ки Оташ. онҷо газ буд, газа гирон мекарданд бо гугир ва ацетилен асосан маводи ҳамчун як маводи сӯзандаам ранги спирт аст. ва ба фикри шумо дар идома ӯ ҳатман бояд гугир мезад ки то фаъол бале шавад. бале хуб, чӣ илоҷ қабул аст? вақте ки ягон ҷавоби дигар нест, ин ҷавоба мо қабул мекунем ё ҳаст ягон ҷавоби дигар? не ҷаноб. нест. ва ҳам бояд набошад. Наслиддин, медонед барои чӣ? барои ки ҷавоби дуруст ҳамин аст. дуруст аст. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. дарозии он ҳудуди 6,500 аст мегӯянд километр ва баъзеҳо яъне ки як ҷои тамошо ҳам аст, мардуми зиёд онҷо мераванд, тамошо мекунанд, дар бораи таърихи он медонанд. хуб, аммо баъзеҳо онро дарозтарин гӯристон дар дунё унвон мекунанд, ба хотири он ки дар ҷараёни кор ки пайдошавии он хуб нафаронеро ки дар вақти кор кадом як ҳолатҳои маргу мир рӯбарӯ мешуданд онҷо мегуронданд. хуб, бар сурат ҳамин гуна баъзе маълумотҳои дигар ҳам ҳаст дар ин бора. шумо фақат ёбед ки инҷо гап дар бораи чӣ иншоот меравад, гап дар бораи куҷо меравад. пеш аз муҳлат ҷавоб дода ҳастем. пеш аз муҳлат. марамат қадриддин ҷавоб медиҳанд. марамат қадриддин. ҷаноби робӣ, ҷавоби мо дар бораи девори бузурги чин меравад. ба кадом хотир ки барои он ки девори бузурги чин дар ҳақиқат дар замони имрӯза ҳамчун як объекти муҳими тамошобин барои ҷалби туристон аст ва агар ки мо таърихи вайро омӯзем, агар омӯхтагӣ бошем, дар ҳамонҷа маълум аст ки вақте ки ҳамин дар процесси сохтмон барои гӯем ҳамон то ба андозаи гӯем сарф накардани мисол ҳамон маводҳои чӣ ҳамон одамонро дар ҳамон девол чӣ мекарданд гузошта гӯё мегуронданд. дар бале мегуронданд ва аз ҳамин сабаб дар замони имрӯза деволи бузурги чун унвони ҳамчун ҳам як объекти туристӣ ва унвони дарозтарин ё ки ҳамон бале дарозтарин гӯристон ном гирифтагиаст. хуб, гап дар бораи девори бузурги чин меравад. ин ҷавоб қабул аст. бояд гӯям ки ин ҷавоби нодуруст нест. ҷавоби дуруст аст. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. мувофиқи баъзе омор ки онро полисияи амрикоӣ пешниҳод кардааст, истифодаи аслиҳа ва содир кардани ҷиноят бо аслиҳа дар фасли гармо камтар мешудааст. чаро? мувофиқи баъзе оморе ки полисияи амрикоӣ пешниҳод кардааст, истифодаи аслиҳа вақти содир кардани ҷиноятҳо дар он кишвар дар фасли гармо кам мешудааст. барои чӣ? чӣ сабаб мешавад? хуб, марамат як дақиқа вақт барои фикр кардан доред. чӣ мез тобистон ба ҳавои гарм ҷиноят кам мешудааст. аслиҳа аслиҳа кам мешад истифодаи аслиҳа барои ҷиноят вай кати курт кати мисол фарқ ярок кати чӣ ба тобистон ба гармӣ ба ҳамин истифода мешавад.
ханики чӣ билет мекунад может барои хонаш Чист та яблоко. ханики равон кас Ана дурак аст, хонадизӣ медрояд шояд варианту чӣ? агар асли ҳамчун онта шакар гирем Не, охи, не, ташна не, мешавад. всё. Бисёртар холодное оружие мегӯем, барои силоҳи сар, корд ҳам хеле зошта метавонад. Асан корд, кордча. Ва яшма огнестрельный мегӯем, оташфишон. ханики да чӣ хеле кам мисол Тобистон дизӣ бисёртар мешавад может варианту чита метавонад розӣ фикр кунем. тобистон кам мешавад Тобистоно кам мешавад, ҳавои гарме. Барои чӣ кам мешавад? Барои силоҳ. баноя Либос охи, бачаҳо либос. охи дизӣ баноя кам Не, мешавад либос. Бояд пинҳон рус мекунад як дақиқа вақти шумо Тобистон охи ба охир расид. Маромад ки ба савол ҷавоб медиҳад? кӯшиш мекунам ба савол ҷавоб диҳам. Маромад кӯшиш кун. барое ки дар фасли тобистон асосан ба бар кардани либоси ғафс ёки болоӣ камтар аст нисбат ба камтар аст не умуман либоси ғафс намепӯшанд. Хуб барои ҳам пинҳон кардани силоҳ дар ягон ҷайби ҳамон либоси болоӣ осонтар аст дар зимистон. Дар тобистон ғайриимкон аст гӯё мешавад. дар зимистони душвортар аст пинҳон кардан ё бо худ гирифтан нороҳат кунанда аст, ба хотире ки як либоси тунукак мепӯшанд аён мешавад. аён мешавад ин чиз. ин ҷавобро қабул мекунем ва бояд гуфт ки нороҳат нашавед вақте ки дар монитор тағйирот ба амал меояд. ҷавоб дуруст аст воқеан. полиси он кишвар ҳисоб кардааст ва аз рӯи омор санҷиданд донистанд ки воқеан дар фасли тобистон ҷиноятҳое ки бо истифодаи силоҳ анҷом мешаванд кам мешавад. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як рекорди тамоман аҷоиб дар футболи Англия ба қайд гирифта шуда буд. Як футболбозе бо номунасаби Литод баъди 2 сонияи оғози вохӯрӣ аз майдон пеш карда мешавад. Ба хотири он ки доварро дашном дода буд. Баъди 2 сония тасаввур кунед ки ӯ чӣ кор карда буд, чӣ чизи довар барояш маъқул нашуда буд. чаро ӯ дашном дод доварро? чаро нороҳат шуд бо довар, ҷанҷол карда ӯро чӣ кор кардан? аз майдон пеш кардан. ҷаноби ровӣ хуб кӯшиш мекунам бе истифодаи вақт ҷавоб диҳам. хуб ҷавоб мантиқӣ аст албатта. хуб шояд ки ҳамон дар назди гӯши футболбоз довар ҳуштаки бозиро вай карда бошад. бози сар мешавад, ҳуштак мекашад, дар бехи гӯши ҳуштак кашидан. бале ӯ нороҳат нороҳат шуд. шуд, дашном дод, ҷанҷол кард ва ҳамин дар 2 сония доварро аз майдон бо корти сурх чӣ кор кард? пеш кард. пеш кард. шумо ин дудисара медонистед ягон ҷо хонда будед? не ҷавоб мантиқӣ аст гуфтам. комилан дуруст аст. Комилан дуруст аст. барои он ки агар хуб фикр кунем дар 2 сония ҳеҷ кор карда намешавад ба ҷуз фақат ҳамин ҳуштаки довара шунидан. Тамом. ва ин бисёр хуб аст. хуб бачаҳо, мо инҷо ба худамон мегуфтем ки гурӯҳи аз ҳама зур дар интеллектшоуи имсола ҳамин гурӯҳ аст. мо ба худамон мегуфтем ҳайати эҷодии ин барнома ва шумо имрӯз барои бачаҳо ҳам исбот кардед ки воқеан ҳам гурӯҳе ҳастед ки хуб метавонед ки ба аксарияти саволҳо ба як нафас ҷавоб бидиҳед. 6-1 ин ҳисоб дар мавсими ҳозира, дар мавсими имсола набуд. инам воқеан ҳам рекорд аст. хуб гурӯҳи Затроб дар меҳмонии мо буданд. ташаккур мегӯям барои Аслиддин ва бачаҳо ки як бозии зеборо барои мо нишон доданд. ба муаллифони саволҳо, ба бинандаҳо, ба ҳайати эҷодии ин барнома низ алоҳида изҳори сипос мекунам. умедворам ки шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед ва саволҳои худро бо навиштани ҷавоби дуруст, манбаъ ва камакак маълумот барои мо мефиристед. мо онро баъди санҷиш албатта истифода мебарем. то суҳбати дигар комёбу муваффақ бошед. субҳон ҷалилов будам.